рада падориану яке аз намояндагони камшумори ақалияти лулӣ ё худ рома мебошад ки дар донишгоҳи давлатии молдова таҳсил мекунад. ин донишҷӯи соли сеюм мегӯяд мушкили асосии ӯ на дарсҳои душвор балки табъиз мебошад. агар ҳодисае рӯй дод, масалан чизеро дуздиданд, киро дар навбати аввал гунаҳкор мекунанд? Лӯлиро. Баъзан зери фишори иҷтимоӣ мехостам таҳсилро канор гузорам. табъиз ё худ дискриминатсия яке аз сабабҳои номида мешавад ки лӯлиҳоро аз таҳсил дилсард кардааст. дар молдова 40% аҳолӣ маълумоти олӣ дорад. дар байни лӯлиҳо бошад ҳамагӣ 4% донишгоҳ хатм кардаанд. донишҷӯи тиб Роза Ҳюҷис яке аз 30 намояндаи қавми ромаҳои Молдова аст ки аз бунёди аврупоии таҳсили намояндагони ин қавм бурзи таҳсил ба даст овардааст. дар зодгоҳам шаҳри Сарока касе дар донишгоҳ таҳсил намекунад. Надидаам ки ҳатто касе хоҳиши таҳсил кардан дошта бошад. агар онҳо медонистанд ки тавассути таҳсил метавонанд зиндагиашонро беҳбуд бахшанд, шояд онҳо ҳам ба таҳсил майл мекарданд. ҷавонони қавми ромаро ба таҳсил моил намудан душвор аст. устоди донишгоҳ Ион Доминика мегӯяд, аксаран барои рома аз издиҳом ҷудо шудан осон нест. баръакс, онҳое ки ба таҳсил мераванд ҳамчун зоғи ало мавриди тамасхури қавми рома қарор мегиранд. дар ҳоле ки намояндагони қавми рома бо мушкилиҳои дохиливу беруна мувоҷеҳ мебошанд, мушовири ҳуқуқи башари Созмони милал даъват кардааст ки Молдова барои таҳсили онҳо талоши бештар варзад. муаммое ки қавми рома ба он рӯбарӯ шудааст ин аст ки онҳо хеле камбизоат ҳастанд ва вақте дар мактаб онҳоро азият медиҳанд, вақте ки модарашон аз камбағалӣ ба Русия ба кор мераванд, онҳо уқда пайдо мекунанд, вале волидон тахминан дар ҳама ҷо барои фарзандонашон беҳтарин орзуҳо доранд. аммо Рада Падориану бовар дорад ки таҳсилашро бо муваффақият ба итмом мерасонад. агар мо мехоҳем ки ҷаҳонро тағйир диҳем, пас бояд аз худ шурӯъ кунем. мо бояд нишон диҳем ки мисли дигарон кор карда метавонем. ва баъди таҳсил Рада нақша дорад ки ҳомии ҳуқуқи рома ё худ лӯлиёни Молдова шавад.